салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангурӯҳ боғ. Мана сезони меваи смородинаам расид. Қорт мегам ба тоҷикиш. Қорт ба гумонам ваяй. Барбариса ин чӣ бошад? Я одам қорт гуфт. Қорта ман гугл задам, барбариса қорт гуфт. Мана бинед, пухта омада истодааст. Мана тухмои оригинал мехӯрем. Мурға бинед. Мурғо урра карда смородина хӯрдаст одам. Тухма мезане меш кунед, адронаш маззаи смородина, тухми смородинадор мехӯре. Оригинал да охи. Мана. Бинед чӣ хел мебандад. Ин смородинои ман. Сабаб ин бисёр бастанаш ин чӣ аст? Ама меҳнат аст, сабр аст. Бо дарахт ҳамсӯҳбат шудан аст. Он хеле бисёр мебандад ки мана бинед, пухта расида омад, пеш-пешаш ақибашон напухтааст. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Дидед? Оригинал. Она собственное производство. Истеҳсолоти шахсӣ. Ана бинед. Ана ҳамдиёрони азиз, шумоам метавонед дар ҳавлиётон смородина кунеду баъд ин мазза бинед. роҳати ҷон. худо бо шукр. Ана ҳамдиёрони азиз, ин буд меваи смородина бо мурғу тухмиҳои смородинагӣ дар ҳавлии ман. Як ҷаҳон ташаккур, ба диққататон раҳмат. Ман инаш ана бинед. Ман сразу нишон медиҳам. Ҳамеша касал задааст, бинед? Ҳамеша кастагӣ нест. Анаҳо инҷа. Инам касал дорад. хайна бурда мепартоем. Дар панои худо бошед. Ина бинед, ам касали бактерияни ракку ина ин одам мебиёд. Дар панои худо бошед. Анам хел бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. Ба кадоми махуш шуда бошад, якта лайк монед. Поделиться кунед. Ягон сухан гӯед.